тоҷикистон ҳар минтақааш заминҳои ҳосилхез дорад. аз ҷумла мавзее ки имрӯз омадем, бозори ин ҷо пур аз маҳсулоти маҳаллӣ, гӯё ки аз дасти худи деҳқон бошад, ҳам тару тоза ва ҳам хуштаму пурвитамин. лоиҳаи мазкур бо дастгирии барномаи озуқавории ҷаҳонии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон дар доираи стратегия оид ба тағйироти иҷтимоӣ ва рафтор амалӣ мегардад. дуруд ҳамдиёрони азиз, акнун ба шаҳри ваҳдат омадем. ваҳдатро аз ин пайкара хуб мешиносанд. барномаҳои моро бошад аз таомҳои лазизи хони диёр. ин нашри барнома низ бисёр ҷолиб хоҳад буд, чун меҳмони барномаи мо як нафар марди хушчақчақ, эҷодкори асил ки идеяҳои гуногун доранд. ҳанӯз то омода кардани таом кор хеле зиёд аст. аз ин рӯ меравем ба дараи ромид. гумон мекунам бисёриҳо аллакай фаҳмиданд ки чӣ таом хоҳем пухт. бо мо бошед дӯстон, рафтем. бале, имрӯз дар барномаи лаззати хони диёр меҳмони мо ҳастанд яке аз эҷодкороне ки дар рушди синамои миллии муосири тоҷик пеш рафта истоданд, қадамҳои устувор мегузоранд. Сироҷиддин Ғафурӣ меҳмони мо. Салому дуруд бори дигар. саломи дуруди хешро мерасонам ба кулли тамошобинони телевизиони Сафина ва баъдан ба кулли мардуми тоҷик. сипос мегӯем. шуморо мо ҳамчун коргардон, продюсер, ҳунарманд, ҳатто сароянда, нависандаи гӯем сценарияҳо мешиносем. имрӯз ҳамчун ошпаз хоҳем шинохт. боз ҳам як паҳлӯи дигари шумо кашф мешавад. хеле не? яке паҳлӯи мо буд, пеш аз инҳо буд. ба мухлисон мо пешкаш мекунем, мерасонем ки мисол гирем то чӣ андоза, яке ки ҳамин ҳунарманд нобаста аз оне ки дар кадом самте набошад, инам як ҳунар аст. агар аз ҷиҳат гирем, лекин бояд фантазия, ба қавле мегӯянд ки фантазиёр бошад, яъне ки фантазияш бой бошад. аз уҳдаи ҳамаи чӣ мебарад инсоният, агар дар умум гӯем, бояд дар зиндагӣ ҳамин хел бошад, яъне ки тахаюли бой ғаним дошта бошад. бале, ва сардии ҳаво низ ба ин барномаи мо ҳаргиз таъсир намекунад, чун бибинед чӣ хел як нафар марди гӯем ба ҳаёт дилгарм ҳастанд. муҳаббат ҳамеша нисбат ба ҳунар дар дилашон ҷӯш мезанад. нагуфтем ки ҳанӯз ба бинанда чӣ хӯрок мепазем. алон мо яъне ки дар шаҳри ваҳдат дар дараи ромид қарор дорем. бисёртар дар ҳамин ҷо, яъне ки моҳиёе бигем ки бамаза ҳамин ҷо парвариш карда мешавад. аз ҷумла моҳии форел омода мекунем. форел, моҳии форелро, яъне ки на ин ки мисол гирем дар равған мепазем, мо дар тафдон ба қавле мегӯянд ки дар мангал, бале, мангал, яъне ки пухта, яъне ки лаззати амира гуфти гапо ки ба тамошобин пешкаш мерасонем. бале, дар дигар нашрҳо мо маҳсулотро, сабзавотро гӯё ки аз худи дасти деҳқон мегирифтем. тару тоза буданд. имрӯз ҳам ҳамин хел аст, лекин имрӯз ҳатто моҳии тару тозаро бале, моҳиро медорем. айни ҳол меравем ба назди ҳавз, моҳии зиндаро, он моҳие ки ба гӯем хоси дили худамон аст, таби дили худамон аст, медорем ва корро сар мекунем. алон ҳамаи сабзавот ё меваҷот ҳатто якун барои омода кардан, яъне ки ба истилоҳи приправа мегӯянд, ё ин ки ингредиент хушбӯйкунандаҳо барои чӣ омода аст, яъне ки барои пухтан. ина аз ҷумла лимонҳои ватании худмон ки маззаш бовар ки дар тамоми дунё гаштем, ҳамин лаззата ё ин ки ҳамин буяд надидем. беҳтарин лимонҳо, ҳама чиз чизои ҳамин ватании худмон ҳамаш ҳаст. аз чӣ сар мекунем? аз қапидани моҳӣ ва баъдан аз даст шустан. ҳамин хел аст. ҳатман. хуб, бошед, меравем.
асос гигиена. бале новобаста аз он ки мо хӯрок мепазем ё хӯрок мехӯрем, ҳамеша бояд инсон тоза бошад, бояд пок бошад. Чӣ гуфтӣ? бале дуруст аст. Шаълобону. 100%. ана дастҳои мо барои омода кардани ғизо тапа тайёр. мо ҳам тапа тайёр Тайёр бошед, рафтем. хуш, шаълобону чӣ тавре ки дида истодем, моҳиро мо аллакай тоза кардем. Ку ба қисмати яъне ки ба истилоҳи манирават мегӯянд, яъне ки омода мекунем барои пухтан. яъне пас аз тоза кардан бо хушбӯйкунандаҳо мо моҳиро омода мекунем барои Бале. пухтана ва чиҳо илова кардан мумкин аст инҷо? Албатта намак андаке И намак ҳатмист, ҳатмист. яъне ки баъд приправа мегӯянд ку хушбӯйкунанда хушбӯйкунанда, я бале. таби худамон ё ин ки махсус барои моҳиҳо ҳаст? Не ҳаст, ҳам хем хубаш ки ҳами тайёраша бисёртар ҳам хел истифода мебаранд. Албатта аввал намакро, лекин пеш аз оне ки мисол гирем мо намак мепошему, пеш аз оне ки хушбӯйкунанда мо аввал моҳиро яъне ки ҳамин тарз омода мекунем. буридан дар кор аст? бале, ана ҳамин тараф ай ҳамин қисмат ҳам хел мекунем. мисол гирем не қисматҳои вая ки мисол ҳамин хушбӯйкунанда ё ки намак ба дарунаш бале, ворид шавад. ворид шавад. ва умуман моҳӣ ҳатто бе иловаи хушбӯйкунанда ҳам ки пазем бисёр лазиз аст ва бисёр фоидабахш аст. бале, омега-3 зиёд дорад ва моҳиро ҳам барои мисол кӯдакон, ҳам барои калонсолон ба ҳама як хел тавсия медиҳанд то ин ки организмашон ҳамеша бой аз витаминҳо бошад. бале, ин витамини асос бигем ки барои организм, яъне ки ҳамин гӯшти моҳӣ ё ин ки равғани моҳӣ бисёртар истифода мебаранд. мисол чӣ варзишгарон, чӣ барои кӯдакон албатта, яъне ки аз витамин, яъне ки гӯшти моҳӣ ғанӣ аст, бой аст. мақсад аз ҳамин сабаб бояд, яъне ки ба камӣ бояд дар як ҳафта як маротиба бояд ҳатман бояд гӯшти моҳӣ истеъмол кунед. кардан ҳатмист ки организмам гӯяд ки ман соҳиб дорам. ва инчунин хӯрданаш на танҳо ба организм фоида дорад, балки тамошои моҳии зинда низ бисёр ба асаб, оромиши асаб фоида доштааст. масалан дар ҷопон барои табобат кардани он бемориҳое ки бештар тааллуқ дорад ба бемориҳои равонӣ, онро истифода мекарданд. хуб, вақте ки буридем ҳатман аввал аз намак истифода мебарем. бале, ҳатман намаки ёднокро мо бояд истифода кунем. албатта ки ози айни ҳол мисол гирем дар тоҷикистони худамон намакҳои ватании худамон ҳастанд ки ёднок аст, мисол гирем барои организм фоида дорад. инам хел намака ки истифода ки бурдем. мо камтар хеле вай дорем да ҳунарҳои нигоҳ кунед. бале, вақте ки гуфтанд ки ман борҳо моҳӣ пухтам, аллакай дили мо низ қувват гирифт ростига. ана баъд аз ин яъне ки амин хушбӯйкунанда ё ин ки приправаро анам хел олояш мепошем. ва танҳо дохилашро мо бояд бо хушбӯйкунанда. бале, чунки бай пӯсти моҳӣ ҳамин чизоро намегузаронад. аз ҳамин сабаб бояд яъне ки даруни моҳиро, яъне ки қисмате ки гӯшти моҳӣ аст, пӯсти моҳӣ чиза намегузаронад. дар тафтон пухтани моҳӣ яъне бидуни равған боз ҳам фоиданокиашро зиёд мекунад. бале, худи моҳӣ равғани зиёд дорад. худи моҳӣ худаш равған дорад. бисёртар агар ин хел гӯем, яъне ки барои организм заруртар равғани моҳӣ аст. чӣ тавре ки мисол гирем D3 мегӯянд, омега-3 мегӯянд, ҳам хеле витамин офтоб, ҳамин чизо ҳаст. дар моҳии сурх ҳаст мегӯянд. бозмана моҳии мо сурх аст. моҳии форел яке аз моҳиҳое ки бигем ки бамаззатарин, яъне ки чӣ дар тоҷикистони худамон, чӣ аз ватанмон берун дар дунё, яъне ки маъруф аст. хуш мегузарем ба қисмати, яъне ки яъне хеле бигем ки чизои ашёҳои махсус. ҳамин моҳиро хел мегирем, ина стакак ҳам хел мегузорем. вақте ки гузоштем маҳкам мекунем. аллакай не и ягом чӣ намешавад. мақсад гирем ин тараф он тараф. и аллакай барои тафдон омода аст. мегузарем ба қисмати сеюм. агар шумо зид набошед,
мо ду таяшро яъне ки дар михел тафдон мепазем мангал мепазем як таи дигараш дар мангалу лекин ба таври бигем ки яъне ки маззаи ҳардуашро мечашем дар даруни фалга буғпаз карда мепазем ваям хеле барое ки чӣ тавре ки гуфтед витаминаш ки мисол гирем гум нашаваду мисол гирем тариқи яъне ки берён карда набошад ӯ хелам бамазза мебиёд. ва ёдрас мекунем дӯстони азиз ки ин лоиҳа бо дастгирии барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид дар ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи стратегия оид ба тағйироти иҷтимоӣ ва рафтор айни ҳол пешниҳоди шумо шуда истодааст. моро пайгир бошед. чӣ тавре ки гуфтем як тои дигарашро мо дар ҳамхе коғази махсус ба истилоҳи фалга мепазем дутаашро яъне ки ба тариқи яъне ки ҳамун алов бигем тафдон барои фалга пухтан ин боз яъне ки хушбӯйкунанда ё ки дигар маҳсулотҳои махсуси худро дорад ки аз ҷумла равғани бале мо имрӯз равғани зайтунро гирифтем чунки бисёр манфиатбахш аст ва ягона равғане ки пурра дар организм ҳазм мешавад ин равғани зайтун аст. камтарак ҳамҷа илова мекунем бас аст ин хеле камтар вай мекунем ки дар тамоми моҳӣ бале камтараки дигар агар илова кунем хуб мешавад бисёр не кам ана бошед ҳам хел ки мондем яъне ки моҳиро мегузорем яъне ки барое ки лаззати моҳӣ хубтару беҳтар шавад мо аз яъне ки сабзавотҳоам яъне ки истифода мебарем аз ҷумла яъне ки помидор масалан инҷо помидорро мо майдатар реза кардаем анам хел мисол гирем ҳамин тариқи ки яъне ки маззаи ҳамин мерасад ва баъдан яъне ки булғорӣ бигем чӣ мегӯянд қаламфури булғорӣ ҳаст яъне қаламфури булғориро аз кабудиҳо албатта барои чи не сирпиёз яъне ки таъмашро дигар мекунад бо лаззат мекунад. ва инҷо аллакай бинандаи мо сихҳоро низ дида истоданд ва ҳайрон шуданд шояд ки чӣ кор мекунем. Сабзавотро мепазем дар болои сеюмашам омадааст ана барое ки мисол гирем ҳангоми хӯрдани яъне ки моҳӣ лазизтар гузарад мо хеле сабзавотҳо истифода мебарем аз қабили боимҷонро мисол гирем ҳамидор ё ин ки ба ҳамин тарз мо майда мекунем калон помидорро ба чанд тақсим намекунем ҳамун хел як лухт истифода мекунем. то пухтани ин чиз яъне ки болои тафдон мегузорем мо хубаш ки аз ҳамун ҳавзҳое ки моҳипарварӣ мекунанд як дидан кунем. воқеан ҳам қариб дар тамоми минтақаҳои кишвар мо имрӯзҳо ҳавзҳои моҳипарвариро мебинем яъне самти моҳипарварӣ хеле рушд кардааст. аз ин рӯ чхеле ки сироҷиддин гуфтанд мехоҳем андаке аз ҳамин самт низ аз гӯем ҳамин ҳунар низ бароятон як порчаи наворе пешниҳод созем ва то он вақт мо метавонем ки аловро дар инҷо даргирон кунем. бале
аз гӯшти моҳӣ сер намешавӣ мегӯянд. Агар шумо ба дараи ромид ба ин ҷое ки моҳипарварӣ фаъол аст биёед, ҳатман ки сер мешавед. дар ин ҷо моҳиҳо бо як усули хос нигоҳубин карда мешавад. ба он намуде ки моҳиҳо хеле зиёд ҳастанд, тарзи нигоҳубинаш, нозукиҳояш низ хеле зиёд ҳаст ва мо бошем айни ҳол каме бо нафаре ки дар ин ҷо бо моҳипарварӣ машғул ҳастанд ҳамсоҳбат мешавем. Аз ин нозукиҳо мепурсем. اینجا میبینیم مویها خوب نمایان هستند، بسیار هم زیبا. راستش را گفتند که همین را میگن حتی تماشای ماهی میتواند که شفا بخش باشد به عصب انسان. اگر سیر و اسرار ماهی پروری رو میآموزم گوید میدونید گمان میکنم روزها کفایه نمیکند. ما این رو از ماهی پروری این مکان جمشید سلیموف فهمیدیم الکی، چون که یک چند مدت هم صحبت شدیم و میبینیم که بسیار هم نازکی‌های خاص دارد. سلام و درود بار دیگر. مانده نشوید. در یک روز چند مرتبه غذا میدهید؟ اگر در تابستان 3 مرتبه، حاضر یک روز دو روز با یک روز. از چند روزگی یا چند ماهگی گوییم به این حوض آورده میشوند ماهی‌ها؟ از 6 ماه هستند. در اینجا من چند حوض هست؟ اینجا 25 تا ده. حرف که همش پر از ماهی می باشد. بیمار می شوند؟ طبوبت چخیل می گذارد؟ طبوبت خیلی طبوبت میکنیم. توسط چی؟ داروهای مخصوص؟ دارو هم. چگونه میکنید دارو رو؟ با آب میاندازید؟ با آب آلارش بده با همون. از سربان میریزیم ده. اونجا سربان است. آماده شدن ماهی ما خواستیم که خورش‌های گوناگون تیار کنیم و با پیشنهاد یکای سیروژین از چهارمغز نیز امروز استفاده میکنیم. بسیار هم فایده بخش خواهد بود. هم غذا هم خورش ما. فکر میکنم که در این زمان در تاجیکستان ما همه نمودی، یعنی که چی میوه‌جات، چی سبزیجات، همه چی بله همه چی دسترس است. بله. و بیشتر ما باید از همین چیزها مثال بگیریم. بعضی گویم که کودکان ما از همین چیپس یا اینکه مرملاد و بعضی دیگر خورش‌های سری دستی که استفاده می‌برند برای ارگانیسم انسان، سلامتی انسان در غذای یعنی که بگیم که طبیعی است. چهار فرزند میباشه و در خانه برای هوسمند کردن آنها تا اینکه غذاهای سالم را استعمال کنند چیکار میکنید؟ من در خانه کی غذا آماده میکند؟ اکو خیلی در خانه اصلا گیم کدبانوی خانه هست، یعنی که مادری فرزندو بیشتر اوایو تیار میکنن. ما که بسیارتر در بیرون هستیم، لیکن کوشش میکنیم که لااقل صبحانه خیلی حتمی است. بله بله. برای که هر صبح از خانه میبرویم بله و کوشش میکنیم که مثال گیریم خوراک نیست ویروسی بیشتری وقت یعنی که در بیرون است، برای که ما یعنی که در کار هستیم، در این جریان نوارگیری داریم بیشتر. بعد شبانه یعنی که خوراک شام رو خانه استعمال میکنیم. کوشش میکنیم که انا هضمی چیزای طبیعی و یعنی که دارای ویتامین ها است، از همین چیز بسیارتر استفاده بریم بیشتر. خب برای که همین در یک غذا میگن چند نمودی محصولاتی که رنگ های گوناگون دارد باید استفاده کنیم وابسته به رنگ ها، مثلا غذا نوعیشان گوناگون خواهد بود. و این چیز اهمیت میدهید؟ یعنی در یخدان شما باز کدام نمودی محصولات را ما دیده میتوانیم؟ اصلا گویم برای انسان
читаро ки мегӯям сафедаҳо бисёртар муҳим аст. Мисол ман худам ягон айни ҳол ки вақтам нест, лекин бештар мисол гирем ба тамрини бадан ки машғул ҳастем, бале спорт бисёртар хай гӯшт истеъмол мекунем, гӯшти мурғ, гӯшти гов, гӯшти бой аз сафедаҳо. Мисол сабзавотҳо агарчи дар зимистон ҳам бошад, чӣ тавре ки мегӯем гуфта гузаштем, ҳама намуди сабзавотҳо айни ҳол яъне ки дар ҳамин теплицаҳое ки мисол парвариш мекунанд, гармхона, бале дастрас аст. мисол чӣ меваҷотҳо ки мисол дорои витаминҳои бой ҳастанд, аз ҳамин чизҳо аз сабзавотҳо бештар истифода мебарем. албатта ман аз рӯи он ки чӣ гуна реза карда истодам, ҳамин гуна реза хоҳам кард. Бед акнун дар бораи фаъолияти кориятон гӯед. Гуфтед ки аз субҳтошон дар ҷараёни кор ҳастем, наворгирии филмҳо ҳастем. Чӣ хел аст кор? Рости гап хай, ҳамин кори эҷодкор чӣ хел аст? На ин ки мисол гирем рӯзона дар кор ҳастем. Мо аслан хел гирем агар мисол тамоми рӯз, тамоми бигем ки 24 соате ки дар мо ҳаст, фақат ҳамун лаҳзае кор намекунем ки мо хоб ҳастем. Пеш аз хоб рафтанам дар фикрем ки пага чӣ кор кардан дар кор, ё ки ягон идея мебиёяд, ягон нақшае ки мисол гирем барои амалӣ сохтани вай новобаста аз он ки вай филм аст, ё киноклип аст, ё ки дигар чиз, ҳамеша дар фикри эҷод ҳастем. Бо як чизи дигар аст ки ҳамин ҳунарманд, яъне ки эҷодкор бештар, яъне ки шабона ҳамун илҳоми эҷодӣ шабона мебиёяд. бештари шабо мисол гирем вақти ягон сценария менависам, ман шабона кор мекунам рост. Яъне пас аз соати корӣ боз ҳам бармегардед ба кор. Боз ҳам ба кор дигар. Ва умуман ба фикратон ин чиз хаста намекунад? Хай одам истироҳат карданаш мумкин эҷодкор. Ҳамин новобаста аз оне ки дар кадом самт, дар кадом мисол гирем фаъолияти корӣ дорад инсон, хоҳӣ нахоҳӣ ва хаста мешавад. хоҳӣ нахоҳӣ хаста мешавӣ. Бале. ва чӣ хел истироҳат мекунед? Масалан чӣ хастагии шуморо бароварда нашуд? Аз ҳама чизи муҳим барои хастагӣ маро ки мебарорад, ягон мисол гирем ягон идеяи хуб мебиёяд. ё ки ягон чизе мекунем ки аз ҳамун чиз мо яъне ки қонеъманд мешавем ки муваффақиятатон, бале муваффақият ана ҳамун чиз истироҳат мебахшад, яъне ки як чизе мекунем ки мардумда хуш мебиёяд. ана ҳамин чиз беҳтарин бигем ки истироҳат аст. албатта ихтисоси шумо ҳунармандӣ аст, яъне актёрӣ аст. Шумо маълумоти гӯем худро олии худро бо дипломи сурх ҳамчун ҳунарманд хатм кардаед, гирифтед ва инчунин дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико такмили ихтисос низ доштед. Бале. ба фикратон барои ин қадар пурҷабҳа шудани шумо он чиз ягон кӯмак кардааст? Албатта ҳамин хондан ҳеҷ вақт зарар надорад. мегӯянд ки бобои рӯдакӣ ки бир аз таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир. бале ана ҳамин чиз сабаби яъне ки пешравии кори ман шудагӣ аст. бисёртар аз зиндагӣ ҳама чиз саҳна таҷассумгари зиндагӣ аст. вақте ки саҳна таҷассумгари зиндагӣ бошад, мо бояд зиндагиро яъне ки чӣ тавре ки дар урфияти мо мегӯянд панҷа бояд бомӯзӣ. аз ҳамин сабаб баъзе чизое ҳаст ки мисол дар китобҳо нест, баъзе чизое ҳаст ки яъне ки муаллимона медонанд ё ки устодона медонанд, ҳамин зиндагӣ меомӯзад одамро. шуморо имрӯзҳо бештар дар нақшҳои гуногун мебинем, дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинем, дар масалан оинаи нилгун мебинем ва шумо дар он ҷо бештар нақши гӯем як марде ки ҳамеша хушҳолӣ мебахшад пайдо мешавед ва ҳамин чиз ба ҳаёти шумо таъсир мекунад? баъзе вақт бале, мисол гирем дар инсон ду намуд, яъне ки ду шакли рефлекс аст. Рефлексҳои шартӣ ва ғайри шартӣ. мисол хая ки мисол гирем соҳаи бигем ки чӣ мегӯям соҳаи тиб дар ин инъикос мешавад, ин суханҳое ки ман гуфта истодам. ана ҳамин бигем ки чизое ки шартият, мисол хӯрдан, гирья кардан, зиқ шудан, ин барои инсон яъне ки шартӣ аст. ғайри шартӣ ягон чиза одат мекунем. вақте ки ягон чизда одат ки кардем мо, ана барои одат ки кардем,
мисол гирем аз ҷумла ана ҳамин образе ки мо дорем ина нигоҳ ки бӯи моҳии мо чӣ хел баромад аллакай иштиҳоро бедор кард ана ҳамун чизое ки мо мисол гирем яъне ки одат мекунем рефлекс меша барои мо ҳамин образам ҳамин хел аст баъзе вақт мисол гирем ҳамун аллакай рефлекс шудагӣ ку санъат аз они мардум аст ҳамин бигем ки мисол гирем ина айни ҳол ҳамин чизои хӯрокае ки мо мисол гирем ина моҳӣ барои мисол ҳайвоно нест ку мисол барои инсона аст ки мисол ҳамура яъне ки истеъмол кунанд яъне ки фоида аз витамину дигар ами санъат ҳам мисол гирем ғизои маънавӣ ки ҳаст мо бештар аз они мардум ки ҳаст барои мардум ки мекунем бештар бояд бо мардум бошем дар хона чӣ хел ҳасте? Падари ҷиддӣ ё ин ки шухтабиат? Не ростига фарзандо кади ҳеҷ вақт ҷиддӣ нестам. Шух ҳастем. ҳама чизи мо омода шуд. Ам хел дар як лаҳлӣ барги хӯриша? Барги хӯриша ам хел як ба тарзи бигем ки калонтарҳояшро гирифтем. хеле ки дар тарафхонаҳо ором медиҳанд. Бале. ҳамаи зиндагӣ бояд ҳамеша бояд зебо бошад. Бале. ана мераам хел гӯем ки кам ҳам бошад анам хел мо инҷо намак илова накардем. Не, ира намак илова намекунем. Намекунем? Ҳозираш. Чӣ хел рангу баранг шуд ҳам. Аллакай худаш рангу баранг. Сурху сабзу зарду. чӣ барои зан, чӣ барои мард мо як сухан мегӯянд ки ман наметонам. Баҳона аст. И баҳона аст. ҳамин инсоне ки ду дасту панҷа дорад, ақл дорад, умудаи ҳамаи чӣ бояд барояд. Агар кӯшиш кунад. Чӣ хеле мегӯянд ба як мард чил ҳунар кам аст? Айнан мо мисолашро аз чеҳраи гӯем ё ки ҳунари имрӯзаи Сироҷиддин дида метавонем ки бибинед бозам як хӯриши хуб анҷом ёфтагӣ нест. Оли тайёр нест. Ҳозир тайёр нест. Боз чӣ илова мекунем? Боз илова мекунем кам таракам бошад. Аноро бале. И ҳамун таъми анор бо чормағз ва мо беҳуда и анора инҷа хел вай карда намондагӣ. Инам хел кам тараки дигар бале. Дарои ороиш не. Инам анора кам тараки дигар илова мекунем. Ана баъд салати мо бо баъзе мисол гирем чӣ мегӯянд соус ва ёе ҳаста ки мумкин ки илова кардан. ва таъмаш ҳам ба мисли ҳуснаш бисёр ҳам лазиз аст, чунки мебинем ҳама чӣ дорад. ҳамаи рангҳоро ҳатто дорад. Бале. Номаш чӣ аст? Номаш рости гап жугурме мегӯянд ира? Жугурме. Жугурме. Бале. Ном дошт аст, хеле гурҷиҳо ҳам хеле мегӯянд, ҳамин чизе ки лазиз аст ва я жугурме мегӯянд. Лазиз аст. Бед чизе ки лазиз аст дар Тоҷикистон тайёр шуд ку. Мо инро ном мемонем лаззати хони диёр. Бошад. Бошад. Ана акнун қисмати гӯем чашидани маззаи моҳии имрӯза мондааст, вале қабл аз ба сари дастархон рафтан як чизи дигарро ёдрас мекунем, чун дар инҷо ба дохили хӯриш мева низ илова кардем. Анор дигар меваҳо низ истифода аст ва гуфтем ки дар 4 фасли сол мо метавонем дар Тоҷикистон ҳамин гуна меваҳое ки пур аз витаминҳо аст дарёб намоем, истифода кунем. ҳамчунин истифодаи инро ба кӯдакон бештар тавсия медиҳем, чун ба бемориҳои гуногун гирифтор нашаванд, хусусан қатпастӣ ва биноиши чашмро низ зиёд мегардонад. меваҳо ба қувват месозад, устухонҳоро ба қувват месозад. шумо чӣ мегӯед? кӯдакон яъне ки инкишоф намеёбанд. модаро бояд ҳамин чиза аҳамияти
бисёр бояд ян баъд чӣ тавр тарзи дуруст яъне ки истифода бурдани ҳамин сабзавоту мисол гирем бояд вая бисёртар яъне ки бо равған тафт натян напазанд баро ки ҳамин витаминҳое ҳаста яъне ки тарзи дуруста яъне ки пешкаш кунанд ғизое бигем ки бале солим ва пас ҳамин қисмат мондааст ки танҳо ба сари дастархон равем чашем маззаи имрӯзаи ғизои хосаи худро хиёл мекунам беҳтарин лаззат мебошад. албатта муҳити барҳавои фарел шоми чашмаи дараи ромед имрӯз дар рангобаранг баромадани барномаи мо кӯмак расонид ва акнун ҳамон фурсате фаро расид ки мо гӯем меҳнати имрӯзаи худро баҳо гузорем. марҳамат яъне чӣ хеле ки гуфта будем яъне ки и дутое ки мо дар яъне ки чӣ мегӯям мангал пухтем ана инаш дар фалга на ира ҳозир мекушоем баъд маззаша мечашем ки яъне ки кадомаш и албатта и беоб намешавад ҳавраш баромада ин хел инаи лаззати бо дигартар аст мисол шуморо метавонед азизон ана аз ҳамин хел чизо истифода яъне ки тановул кунед ана маззаи ҳамон гуфтед ку сабзавот мебарояд мебарояд нигоҳ кунед чӣ хел зебо аст зебоги тариқи ҳамин гӯем таҷҳизотҳо мо метавонистем ки ҳатто бӯяшро расонем бӯяш акваи худшон медонанд ҳис кардана ҳис мекунанд ки чӣ гапай марҳамат намакаш хушбӯйкунанда ҳатто пухтан ҳамаш ба ҷо бисёр асос даст бале дар аввали барнома чӣ хеле ки гуфтан воқеан ҳам мо дар охир гувоҳи он шудем ки устои гӯем на танҳо кори худ балки як ошпази моҳир ҳам ҳастанд меҳмони имрӯзаи мо сипос бароятон барои қадар ҳам барномаи рангин ва ҳам ғизои солиму ғизои болаззат ба фикратон ин барнома ва ин суҳбати мо дар боз ҳам рушду равнақ ёфтани тарзи ҳаёти солим ғизои солим аз ҷумла ягон кӯмак хоҳад расон як чизро мехоҳам ки ба мардум расонам ки саломатии инсон аз боигарии витаминҳо вобастагии калон дорад бештар мо бояд ана ҳамин чизое ки ба организм яъне ки ба саломатии мо яъне ки ин чизҳо муҳиманд и бояд мо ҳамин чизҳоро истеъмол кунем тарзи дурусти ҳаёти солим яъне ки аз ғизои солим вобастагӣ дорад мо ки айни ҳол дар ҷанбасти ин нашри барнома қарор дорем бори дигар гувоҳи он гардидем ки лаззати хони диёри мо нотакрор аст солим бимонед хайр дӯстон саломат бошед